Coucou. Coucou. Нағалтын. Coucou. Накнахи тора канда карди ҷанона. Ина манахи. Нағалти сиёвуш. Это кто это? Это же такси. Такси, да. Надо стать камнадези. Салом. Салом. Худо ба шукр кӯдакон нас шумо чӣ хел? Салом Фарида. Раҳмат барои лайк. Салом. Саида салом. Мама направила пробромадагим берун дан тризан духтараша. Амҷа 6 таем кӯдако кати камтар ҳавои тозам. Сиёвуш кати Нилуфар кати. Неғалти. Шиненака. На, исто сиёвуш. Мана. Салом. Кани замбур. Натарсон. Отрезе маҳкам мекунем. Биё мефрои яка. Салом. Ясминка салом. Меғалти сиёвуш. Чиба видеоҳо буромадаестай ку тез мана аллакай дута видео бо дуюм эфирае ки ман кардестам. Салом. Худо ба шукр нас шумо соз. Канали фурӯшӣ намедонам ман рости гап. Салом. Намедонам ин кадом ҳамсоя ҳаст чи ин хел дута кам аст типа. Намедонам рости гап. Фақат амҷа оварда мемонад. Намедонам яке айке. Блогерои нав дастгирӣ кунен. Дар Тоҷикистон аҳвол чӣ хел? Нағз худо ба шукр мана ҳама хуб. Нағз берунда ҳеҷ кан нест. Оромӣ нест. Видео чиба дута видео ман мондаги ҳастам. Ман зан ҳастам дар ғарибӣ апаҷон. Ғарибида нағз охир эҳтиёт карда гаштем. Не ман хонаи худ мудам. Хонаи худ меканад. Нилуфар ман анҷада 6 таем. Дод зад ки ман амҷа бурорен гуфта. Буровардам шаб. Ҳар дафъа ҳам дина буромадем ҳаминҷа 6 таем. Сиёвуш даҳан набар. Имрӯзам ҳам хел. Мама лайф чӣ хел шумо созен? Хубен? Ба ҳамин канали Мама лайф обуна шавен тамошобинони гиромӣ. Канали блогери нав модар дастгирӣ кунен. Салом. Апои Нилуфари овозаҳо ростанд ки дар Хуҷанд 10 нафар. Рости гап ман ҳамин радиои Озодия дидам ҳам хел нависондагӣ ки 10 кас Хуҷанда 5 кас Душанбеда ҳози бо 72 та 73 та шудагӣ ҳастай. Ҳамин хел гуфтан ки рости гап ман оқа новостиам тамошо намекунаму ва намекунам. Чӣ қадр новости бисёртар тамошо кунем қа сарат вайрон мешад. Дар Тоҷикистон кас нағалтини сиёвуша нағалтини ман.
ҳама хелаку Тоҷикистонам омадак бана чихеле ки ҳама медонад ин касали як давлат ё як шаҳри будагар як бора авҷ мегирад. Тоҷикистонам ҳама хелакун афсӯс ки яке мегӯянд ки Тоҷикистон климаташ гарма мумкин ки нашавад. Салом чӣ хел шумо назен кӯдако соз худо ба шукр Марҷона наз мо худо ба шукр шумо чӣ хел раҳбари хуб салом Ман ба пришибкате. Напартоин охи пришибкаҳоя. Ман орӯз пришибка харидам як пачка бо ҳа гуфта партофтистам. Нилуфар наметиҳам. Бас дига ҳечи наметиҳм то на. Видео барои блогерон саломат бошед. Рости гап ман бо хелаш гапҳое гӯем вай кардам удалит кардам. Кошка. Неки просмотр суст гӯем. Ман фикр кардам ки тамошо бисёр мекунанд ки неки не. Нилуфархон шумо чӣ хел соз саломатӣ хуб? Худо ба шукр нағз саломатӣ низ нағз эҳтиёт карда гаштаем хонадаман худ шишта. Шукронаи Аллоҳ нағз раҳмат Нилуфарҷон худо чӣ хели созӣ? Худо ба шукр соз моям ами хонада фақат. Инстаграмда навистен вай кардам. Дидам. Салом. Ман хонада медонам вай кошка. Хонимо, Ай Украина тамошо дорен салом шумода. Морам ба мана ин чӣ мегӯянд блогерои нав обуна шавен тамошобинони гиромӣ. Мана влог ошхона тиҷи блогери нав салом апай хосият чӣ хел шумо созен? Чӣ баъни мана намехонед? Хуҷон Келин обуна шавен ба ин канал низ меҳмон шавен бинед кани чӣ хели видеоҳо. Не партофти найдаҳан треза басако. Духтаро созен ҳама каса. Шумо чӣ хел апай хосият? Видеоҳо кам буромадаистанд, дер буромадаистанд. Сиёвуш манама қапидагиамша сиёвуша ин решоткаҳо да наме бисёр маъқул шуда апаҷон видео. Накӣ хе охи сиёв Нилуфар. Ман хела буд ки ҳама хел видео мехостам сиёмка кардан, гап задан ахир наушуда гӯем. Меғалтад Нилуфар. Бачаҳо расоям шуха одама зиқ. Салом. Тоҷикистонда ҳама ҷоя рус карда партофтагими. Ҳама ҷоя рус кардагӣ магазино мери айдаҳани дар намемонанд омадан. Мегӯянд ки чизе дар кор боша шумо гӯед мо худ мо рафта гирифта мебёрем метиҳем то нагуфта. Намедонам аку дига магазинои калон магазинои пешхонаи мо ҳам хел накунша Нилуфар. Нилуфар курташа тар кардед. Апай меҳрубон ба курташкати лабоша таза кардиста. Шумоям апай хосият хона дошт чиштаем? Салом. Ҳавая гӯянд просмотр беҳад кам. Ба ҷое ки просмотрро бисёр шавад, наоборот суст шудеста. Накун Нилуфар. Хуҷон майлиш ҳатман оли дуромада тамошо мекунам. Видеоҳош набинам кани чӣ хел. Ассалом. Нақс кун накун чавохи дар кадисташа. Биё ба шумо обезьянка кунам. Ҳатман. Салом. Накун ихе Нилуфар. Тамом ай замбур. Кошками замбур фурад бо омада. Гӯ равад вай замбура. Вай. Нагазад. Бо рафтем хона дуроем. Вай. Рав гӯ. Салом, ин писартон Ширинак, ман модар аз Панҷакент. Раҳмат.
салом Нилуфар сози тинҷи саломатиро созан кӯдако соз чӣ ҳол дорӣ дар хонаи моҳи муборак раҳмат шумода рамазон муборак гӯем хона да ранги ҳама бари моям хона мепазем мехӯрем мешинем кӯдакоям мехобонем нигоҳ мекунем тамом ҳамин кору бор Нилуфар рози ҷанг мекунам ша нестай вай салом Нилуфар сиёвуш меғалтӣ хашмошинем аз сиёвуша барум хона ана сиёвуш дарока шумо инҷа шинед опа ма так куҷо буд созен ҷанако созан худо ба шукр соз нағзан ман амин ҳолу кору бор хонашинӣ тамом апай Нилуфар номи худҷан раҳмати калон ки тамошо мекунед намихел сиёвуш намемона сиёвуш ки хонем телефон нарасидеста салом апай Нилуфар сози фарзандон соз худо ба соз сиёвуш кай набина мефам медонад ки эфир саршудаге барои михел мекунам просмотр барои чӣ камай барои карантин ҳама хонашин бекор бисёр шудааст охи блогероям бисёр шудагӣ бошад охи бо просмотр ба ҷое ки хезад масалан ман рӯзи дароз хона даштагӣ фақат видео тамошо кардаистам чанд ха видеоҳои будагӣ тамошо кардагӣ набудам ҳамаша аяк лаб тамошо карда шиштам ҳамахел ама кору бори хона кати машғулам вақт неста ютуб дромада тамошо кунад худованда илоҳим амин нағзан одамо вай чихе гуфтам ин блогеро хуҷанд кели нависондагӣ шумо дар ҳамин тоҷикистонен ё ки ҳама ҳамин каналҳое ки кушодед нози шумо влог ошхона ё ки дар Россияен нағз ку вақти ифтор ҳам мехӯрен ҳам тамошо мекунен эфира салом раҳмати калон амина сиёвуш бина хулигани кадиса бо чизера дид барои чӣ удалид мекунен аз телефон Россияда бошед нағз қариб ки бисёри ҳамин ваё блогеро ҳамаш Россияда канал кушодагӣ ҳастанд як ҳамин апаи адолата медонам ки тоҷикистон даянуд ай тоҷикистон канал кушодагӣ ҳастанд не ки бо монетизатсия ҳама вайша чириз Россия карданд чӣ ба саросема мешен тамошо кунен ба ҳазур ҳам тамошо кунен ҳам хӯрен ба ҳазур ман ҳами субҳона ҳамин вақте ки субҳона мекунам аввал кӯдакоя умуман субҳона обед ужин карданда аввал кӯдакоя ишкамшона сер мекунам баъд видеоҳое ки тамошо кардагӣ нестам мемонаму ҳам тамошо мекунам ҳам мехӯрам гӯем ҳамихел Россияда ба Тоҷикистон нагӯен набинен апай хосиятам тоҷикистон омадан видеоҳошон кам шудак манам ҳамихел лекин ман ҳозир бо ҳаракат кардастам ки бисёр шавад барое ки хона даштагӣ ҳама вақт барои ҳамин салом влог кам кардаистам охир ҳар рӯз ами даруни хонада мехом ки шитам ягон гап занем
ягон темадан ба фикрам нақсдар некем чихели ки бо нишон додестай темаи одамо бисёр тамошо мекунанд фақат влог а влог якта дига влог монтаж кардагӣ ҳастам шаб загрузка кунам баъд насиб агар ки шавад мемонам шаб охи компютер надоред шумо компютер надоред шумо ёки якта флешка харин ман монтаж мекунам телефонда меистад ба ягон вақт шавад агар компютерда ҳамаша мепартом хафруино хеместинам хе вая гир одеялчи шакати болишчаш гир бароям наш безебки удалит мекунем худои мане тез гир сиёвуш дод задистай мана як каме паша дромад ахир уже паша пайдо шуда исто ман бром сиёвуш биё биё сиёвуш худои мане дара кушо ҳамин броя кушо апаш гида кадистай салом худо ба шукр наз салом рост хай ҳозирашта ҳами хилози ҳама фақат дастгирӣ карда метунанд ман 3 сола нав омадам гуфтам як моҳ меистам ки раҳо махкам шудан як моҳ меистам гуфта як бора як сол меистен чӣ тема чикати саркалиева салом алейкум чӣ гапу хабар дар шумо апа оромӣ тинҷӣ берунда ҳеҷ кад нест ҳама хонада шудагӣ нилуфар як видеотон мотиватсионный буд ку уборкаам хел снимат кунем бо зурай зурай кӯдако кати душвор камтар салом бо яктай дига вай карда будам видео съёмка карда будам ам хел зур манда маъқул шуд не ки шавҳарам гуфтанд ки не бояд намонен гуфтам бо намондам шаб салом худо ба шукр нас ҳамаш хуб сиёвуш иси биё шумо чӣ хел шумо нависен шумо да чӣ гапу хабаро баъд нилуфар бо видео кунен барои блогерои нав бояд чӣ кардом ки 1000 просмотр бошад 4000 соат 1000 просмотр мегӯям 1000 тамошобин бошад 4000 соат просмотр бошад имрӯз рости кад ёки комментария буд чӣ хел чандта видео кунем ёки чандқа вақт мерад ки 4000 соат просмотр гирем гуфта ман ҳамин як видеои шумо 10 дақиқа бошад 10 дақиқаи шумо чанд кас тамошо мекунад ҳисоб кунем ки масалан аллакай чанд соат мешавад бояд ки вай 4000 соат бошад вай дар агар просмотротон зур бошад гӯем мумкин ки дар як моҳ 2 моҳ шумо 4000 соат хайр усрафтак мумкин ки гиред агар ки суст бошад 3 моҳ 4 моҳ ҳатто 5-6 моҳ ҳам мерад росто ҳами хел канало доранд уборка мекунанд фақат просмотрошон бисёранд рост ҳама хел хайр насиб идеяи нав ман ҳаракат мекунам канем хели уборка кунем не ки ҳаминаш уборка куниш як чизаш душворае ки штатива якҷода мемонӣ агар ки уборка 2 соат бошад ҳамин кати мешавад 4-5 соат агар съёмка катида гӯем баъд ҳаминаш безебай ки памяти бисёр дар корай барои телефон ҳама вақт дар гирон меистад масалан 2 соат 3 соат видео съёмка мекунӣ ҳами вая 10-20 дақиқа мекунӣ ҳамаша тез мекунӣ ман да маҳқулай ҳам хел видеоҳое ки уборка кардаистам умелые ручки ошхона чима ҷадид мекунам барои ҳамин ман ноутбук харидам ки
то ки видео сиёвушка тикнен, то ки видеоҳои удалид накунам. Гуфта пештараҳоша ҳамаша удалид мекардам. Ҳамин монтаж карда мешудам, сразу ҳамаша удалид карда мепартофтам. Баъд ва сёмка кардагиҳо ягӯем видеои худаша мемондам. Босёроне ки удалид шуда рафтанд. Назираш инҷо ба фикрам кадоми ядигаришка дигар дадестан. Салом алейкум, апасозян хубем. Таҷричка в России. Худо ба шукр нас. Шумо чӣ хел Россияҳода? Мафтуна салом. Апа. Салом аз Екатеринбург. Салом. Ҳамин чия Нилуфар ҳамин саволда ҷавоб диҳед. Монетизация ин вақте ки шумо каналтонда монетизация подключит мекунед, шумо аллакай пул кор кардана сар мекунед. Ҳамин хел агар ки якум бор видео партоен агар шумо вай пул кор намекунад шумода. Барои ҳамин то монетизация подключит накунед, шумо пул кор карда пул гирифта наметонед аз YouTube. Салом Нилуфар, якум видео барои блогерон карда буд чанд сол пеш. Кати шавҳардон аз анамон видео ман обуна шудагӣ. Ҳавай видео рости гап ман фикр накардам ки ана ҳавай видеое ки хайп шуд гӯям. Видеое ки тамошобин як бора амин 1000 тамошобин ҷамъ шуд ҳамон видео. Комментарияҳои бисёр, комментарияҳои ҳар хела гӯем. Ай ҳамон вақт ҳавай видео чӣ гӯм пастиву баландию душвориҳои YouTube ҳамон видео кати мо дидем ки чӣ хел. Неки ман умуман фикр намекардам ки ҳамин видео ҳамин тема ҳама хел мешавад гӯем. Ман фикр намекардам. Ман мегуфтам ки ҳамин як сол дақлан 1000 тамошобин мешуда бошад ё ки не гуфта ки ҳама хел шуда. Бо баъди ва як пастиш ин моҳи як моҳ 2 моҳ 3 моҳ гӯем нас тамошобин ҷамъ шуд. Бо як бора 2 моҳи дига ва пише ягон кас пашти обуна намешуд. Бо як дуюм видеои дига ин чагалдак буда ки ҳаваям як бора тамошобинона бисёр кардак. Салом. Чӣ хел апа? Худо ба шукр Наилс, шумо чӣ хел? Видеои нав бинавша насиб агар ки шавад пага. Апай нагӯен ҳама хел. Ҳамин хел. Ба фикрам мози ҳамин хел. Наистин кани ки бо кӯдако кати хона. Чӣ хел? Валерьянка кати шудагиен ё ки ҳамин хел асаботон ба қувват. Мафтуна миём борка кунем. Хона мо пеши аэропортда. Дӯстони азиз канали мо ҳатман хайр хушомаден бо биёен. Баҷон барои чӣ ҳамаи номи худатон ва духтаратон илтимос ҷавоб диҳед. Видеош ҳаст ку барои чӣ ҳама хел нависондагӣ. Барои чӣ ман ҳам ном Нилуфар, ҳам духтарчам Нилуфар. Салом, худо ба шукр Наилс, шумо хуб? Дар Чкалск оромӣ, тинҷӣ, ҳеҷ кас нест кӯчаҳода. Фақат одамои коргар медуранд тамом. Салом апай Нилуфар, сози мо ғарибида. Нағз хайр. Асос ғарибида, фақат оз эҳтиёт карда гардини худтон нашуд. Нағз охи ягон душворӣ нестай. Одамое ки ҳар хел гапҳо мезананд роста ё ки дурӯға. Вазият безеб ганда истарафшанда чӣ гапай ки мо хона даштагӣ бехабар неке. Апай ҳамин ваёям новостиёям тамошо намекунем. Апай Нилуфар бекор бошен барои блогерон видео кунен. Видеои динангӣ манда бисёр маъқул шуд. Дилам хуш шуд. Дилтон хуш шуд. Чӣ хел дар бораи чӣ гап занам? Ман уже ба фикрам тамом ҳамин темаи YouTube. Якта видео темаи YouTube буд. Дар бораи YouTube гап задам. Чӣ қадр пул мегирем чӣ. Дуюмаш ҳамин маслиҳатое ки ҳамин блогерои нав асос ба фикри ман дар кора.
бо дигараш намедонам ки дар бораи чӣ гап занам ютубда. Ака давомаш мехоҳам ки дар бораи ягон мавзӯъҳои дигар гӯем. Масалан дар бораи келину хуштомад ки ба фикрам ай ҳама темаи чӣ хел гӯем бисёр спор ями гап ҳама вақт аст. Чира кунам? Худат банд шо охир. Мана чива намебанден шумо? Даст назади. Гуфти ки банд шо бастам шо. Ин пажар намедрояй. Ана хай худат кун. Инҷа шта. Ана. Хуб, давом ошхона гап нест. Монетизация ай телефон худ. Монетизация то 1000 тамошобин, 4000 соат просмотр надошта боши агар наметавонӣ кушода. Монетизация ай телефон кушода полный версия мекунед, кушода мешавад. Салом Нилуфарҷон, мехоҳам фаҳмам шумо пули ютубро ай Тоҷикистон мегирен ё ай Россия? Рости гап ҳамин ман озик шавҳарам карта дорад, расидаму картаи худшонда мегиранд. Дасти худшонда плош гӯем ман ва инҷада не. Ман хостам ки инҷада карта кушом, подключит кунам картая. Не ки намедонам ки мешавад ё ки намешавад. Амин апай хосиятшо напурсидам, апай адолата напурсидам ва ё гуфтанд ки моям картаҳои Тоҷикистона ва ютубда подключит кардагӣ нестем ягонта. Барои ҳамин намедонам. Кас донад агар нависен ки мешавад ё ки намешавад мана визаҳои банкоя подключит карда. Салом, салом, моҳи шарифи Рамазон муборак Нилуфар. Раҳмат, шумодам муборак бошад. Рост мегӯен, рост. Инақа хонада нависен кани. Намозакоя хондаестам, не ки рӯзадор нестам. Салом, Аминка. Рӯзадор намондан, рӯза гирифтан. Гуфтам хайр насиб иншолло соли дигар. Агар сиҳату саломат бошем, зинда бошем. Салом. Салом бача Амина. Сиёвуш чо кард? Шуну шумо сиёвуш дараб истерика мебардорад. Ягон бозичаҳош ай дасташ ғалта дод мебинад. Биё Сиёвуш. Салом Нилуфарбону. Салом Осия. ҳама ба фикрам хонашин ҳозир. Салом Нилуфар. Созан худо ба шукр созан ҳамашо. Нағза манам ҷа хулиганӣ карда овозашон буромадеста. Салом. Блог ошхона. Ассалому алайкум ба ҳамаи бонувони зебои мусулмони худамон. Салом Нигора бону. Сиёвуш. Келину хуштомад ҳама зиндагии темаш ҳаст апаҷон. Барои ҳамин ман мехоҳам ки дар бораи ҳамин ва ё гӯем темаҳо дар бораи ҳамин зиндагӣ чӣ хел занҳои тоҷику умуман хуштоману дигар мехоҳам шта гап задан. Барое ки рӯзи дароз хонадам. Чем влога гӯем мо 2 моҳ боз карантин Россияда ҳар саҳар то ба Саида дору мехӯрен гӯен кани манам ай ҳамаи дору хӯрам. Салом. Салом. Раҳмат. Шумода муборак бошад. Салом Соза. Худо ба шукр Соз.
Марина, раҳмат. Нафаҳмидам, чӣ ба нагирифти кӯдактон гӯшта мемонанд? Чӣ ба намонданд? Шавҳарам намонданд, хуштумонам намонданд, очамам намонданд. Ама ҷанг кардан ки ту рӯза нагир гуфта. Мешавад шукр, соз духтур. Барои чӣ зиқ шудин? Бениҳоят хароб шуд. Апа Нилуфар нагӯен. Як кас нависонда ки апа Нилуфар ҳамин секрети харобшавитона гӯен. Ман гуфтам ки дута кӯдак хона дахудам, дута кӯдак катим, шавҳарам дурида. Салом. Давай кухню шиштай. Ҳамин эфирда буду. Эфира сахранӣ мекунам, насиб мебинен бо. Вай зарфпарвин шудай. Чӣ байхел? Салом. Сиёвушам хеле хулиган шудагӣ ҳастай ки як чизаша, як игрушкаша ай дасташ гира нагарам хеле дод мезанад. Мани апаш намемонад ки легаҳоша расад. Барои ҳамин игрушкаша ай дасташ гирифтанд Нигора. Барои ҳамин кӯдакоя хоб карда. Нав ай хобшон хеста. Агар ки вақти хобшонда эфир мекардам, ҳеҷ кан набуд. Ман гуфтам хай бегоҳи рӯзда камтар влог кунем, бо одамо пайдо мешаванд. Ҳамин дамне ки бинен уже на 58 кас шудагӣ ҳастай. Бо пеш вақт то 100 кас, ай 100 кас зиёдгӯем мешудак. Гуфтам ку чӣ ба рӯза нагирифтам. Салом созен, мо ҳам 2 моҳ шуда будем, имрӯз баромадем берун. Нағз ку берун биромадаен. Мумкина уже берун биромадан? Салом Малика. Корекне. Чӣ ба мана хуштомани ман нағз бо хуштомонае ҳастанд ки дар ҳақиқат ман ҳамин инстаграмда якта страничкада обуна шудам. Дамҷо одамо аноним дар нависондагианд, қиссаҳошонаю корошонаю хеле нависондагӣ ҳастанд ки чӣ хел нестанд. Ва рости гап хел мехонӣ, боварат намебиёд ки ҳамин мардуми тоҷики худ мо ҳамин тоҷикои худ мо мардуми мусулмонанд ҳаваю ҳаме хел менависанд, боварат намебиёд. Рости гап не ки ҳамаш одамои Тоҷикистон будагиҳо нависондагӣ ҳастанд, ҳамун группада историяҳошона. Аҷоиб. Баъди ҳавай хондан, баъд ман хостам ки ҳамин хел қариб ки гӯем 1 моҳ мешавад ман ҳамун страничкада обуна ҳастам, мехонам ваёшона историяҳошона. Баъд гуфтам ки як бор камтар шида суҳбат кунем, кани мешавад ё ки намешавад гуфтам. Худо ба шукр нағз, шумо созен, хубен? Фаҳмо кӯдаки бо шумо 3 та кӯдак доштен, бо шумо фарбеҳен, офарин шумода. Значит шумо дили кушод дорен, нервиҳои бақувват дорен. Ман дилам танга беҳад, барои ҳамин харобам. Ҳама хел мегӯянд ки ту одами асад дилтангӣ, барои одамои дилтанг мегӯянд хеле хароб мешавад. Ҳама вақт ман ҳамин вақти саҳрӣ намешавад. Ҳамин саҳрӣ ҳар рӯз мо ҳамин кӯдако соати 6:30 барвақти 6:30 дер 7:30 мехезем. Ҳамин кати шаб бо соати 10 баъд хоб то ҳамин вақти хоба корубори хона ай пушти кӯдако ҳама хел бекор камтар намешинамда. Ман на кино тамошо мекунам, рости гап ҳамин телевизор ҳастай. Ҳозир чӣ хеле ки ҳамин канали мулт ай сар то шаба ҳамин канали мулт ҳастай. Телевизори мода пастай намешинам, одам намегирам. Як ҷо тит бошад, як ҷо вай бошад, дилам намешавад. Ман ҳамин игрушкаҳо дар як рӯз ман 10 бор ҷамъ карда болои шкаф бурда мемонам. Ҳама хел ай хобшон мехезанд бо ҳамин аҳволай.
ما نیست مسکو ده لیکن میبرویم بیرون. نه من نبرومدم، من درست شد من بیرون نبرومدم. влог кам ҳам фақат хона доштам хел влог кунам, баъд як бор ду бор интерес намешад, дальше уже неинтерес намешад. Россияда ҳам хел ки манам Россия рафтам тарбия шудам. Ман Россия рафтам 55 кило будам, рафтам 75 кило шудам. лекин ҳама гуфтанд ки ай ҳама амин вай нағзи шумо амин 70 будай, вазни нағзи шумо, баро ки ман қадам асад баланд, агар ки 70 кило бошам, агар ҳеч ка намегӯд ки ман 70 кило ҳастам. ҳама хел ҳозир ман 60 кило, мана ки мегӯд ки 60 кило ҳасти, ҳама мегӯд ки хароби. Салом Нилуфарҷон, кӯдакотон созанд? Худо ба шукр созанд, назан. Манам инҷа Нилуфар намедонам чӣ кор дам машғул, мана сиёвуш омадестай, хулиганиёе карда омадестай. нон нахӯрен. Чиба нон нахӯрен? Нон хӯрен, кам хӯрен. Салом Малика. Апа Нилуфар, шумо Россияда будагитон да фарбеҳ буден, ҳозир бошад хароб шуден? Ҳама хел Россия будагида фарбеҳ будам. Салом. Нас, худо ба шукр. Мама Билолҷон, шумо чӣ хел? сиёвуш хулиганӣ накунед. Салом Рухсора. манам ду бача дорам, амин хел ганда 1 минут қарор намегиранд, не ҳоли 11 намеша кай карантин тамом мешад. ма сиёвуш ти нагир 11 май, ако то 11 май меистенда. ман сиёвушам ман хеле як ҷо қарор намегирад. Нилуфар хай ҳозир калон шудаги яхе мешинад ту бирад вай бозичаҳоша чизои сохтагиша ҳамаша мегирад, тит мекунад, вай мекунад, баъд Нилуфар ё мезанад ё дод мезанадша мешад. ҳама хели Нилуфар яхла мегӯяд мада маъқул нест бо дар эфиртон изу нафаҳмидам гаптуна. худо ба шукр назан, манам ҷо хулиганӣ омада. мана сиёвуша дидин овозашам. Салом Нилуфар, шумо Тоҷикистон? бале ман Тоҷикистонам. Салом Осия. мана инстаграм кушодам, чӣ хел обуна шавам? амон инстаграмда арзанда кобел пайдо мешад, онҷо обуна шавен, баъд кнопкаи кабуд ҳастай. кӯдакои ҳозира ҳамихелам ганда. салом аз Самара. апа Нилуфар созен хубен? кӯдако соз чӣ хабаро Тоҷикистон? хай майлш моша. нас худо ба шукр Тоҷикистонда хабаро намедунам, надромадам, надидам вали ва инстаграм. шумо чӣ хел асос? 80 кило шудаин, сета кӯдак. на қаттон чандай ки ҳаракат кунен, машқ кунен, давен. нағз манамун Россияда будам, да ҳатто хел программаҳое ки вайда ҳастан, плеймаркеда ҳастан, скачат кардам, рӯи ҳавай қариб ки 2 моҳ ман машқ кардаги ҳастам. нағз манда маъқул будам ҳамун программа. хай ҳозир ба фикрам дар кор нест манда. салом алейкум Ситорамо. Нилуфар, шумо соз? нағз ман Осиябону. нағз худо ба шукр. шумо чӣ хел? зиқ нашавед кӯдакои ман. кӯдакои ба фикрам ҳама хел. одамои фарбеҳ ҳам дилтангу дилсиёҳ ҳастанд. ако вай одамое ки дилёшон сиёҳ ҳастанд, ай фарбегиву харобӣ вобаста нестай ба фикрам. майлш хай хуш омадед духтаро дар канали ман кон модар тиҷи Ситорамо.
апа шумо Россияда будагитанда мо балаши хада будем. Влогои пештара тамошо кунем. Салом алейкум Нилуфар, салом. Сиёвуш хан. Мана омад додзанёшта мемрен. Салом апа Нилуфар, шумо раҳмати калон. Ман ҳамеша одами дилтанги мехелда, масалан ҳама мехел. Барои ҳамин сиёалаф аллакай пухтагӣ бозорда уже пир шудагӣ ҳастанд сиёалафҳо. Вай рӯз ҳамсоямо овардан хел аллакай маълум ки пир шудагӣ ҳастанд. Камтар хушрӯ рангашу сипсирхи хушрӯ намебурад, не ки ба мазза. Майлиш тамошобинони гиромӣ, хайр, бахши баъд мекунем. Хайр тамошобинони гиромӣ.